мушкилоти муомилоти ғайриқонунии маводи нашовар ҳамчун яке аз хатарҳои ҷиддӣ ба генофонди миллӣ дар асри 21 боқӣ монда, он ба вазъияти сиёсии давлатҳо таҳдид менамояд. Миллионҳо нафар бо сабаби истеъмол намудани маводи мухаддир азият мекашанд. илми тиб собит намудааст ки маводи нашовар ба саломатии инсонҳо таъсири манфӣ расонида, онҳоро ба бемории гуногун мубтало месозад. Танҳо бо роҳи баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии тиббию ҳуқуқии аҳолӣ, гузарондани корҳои тарбиявию фаҳмондадиҳӣ ва муборизаи дастаҷамъона паҳншавии маводи нашовар дар ҷомеа пешгирӣ ва решакан мегардад. ин мубориза талошҳои муштараки аҳолӣ, ҳушёриву зиракии сиёсӣ ва ҳамкории мутақобилан судмандро бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ тақозо менамояд. зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода як ҳолати қочоқ ва муомилоти ғайриқонунии маводи нашовар ошкор ва пешгирӣ гардид. зимни чорабинӣ бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир шаҳрвандон Эшмуродов Шоимардон Нарқузиевич соли таваллудаш 1975 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи шулуми ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Турсунзода, Бойқулов Одилҷон Абдураҳмонович соли таваллудаш 1986 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Нурободи ҷамоати деҳоти Ҷурараҳмони шаҳри Турсунзода ва Худойбердиев Ҷуманазар Маҳмад Раҳимович соли таваллудаш 1971 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Ширинчашмаи ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода боздошт гардиданд. ҳамзамон дар ҷои ҳодиса дар ҳудуди заминҳои корами деҳаи Ширинчашмаи ҷамоати деҳоти 10-солагии истиқлолияти шаҳри Турсунзода аз махфигоҳ 3 адад борхалтаи полиэтиленӣ бо маводи нашовар дар ҳаҷми махсусан калон дарёфт ва мусодира карда шуд. дар рафти чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ муайян гардид ки Эшмуродов Шоимардон Нарқузиевич гурӯҳи муташаккили ҷиноятии Нашаҷаллобро таъсис дода, бо истифода аз имкониятҳои ҳаммаслакони ҷиноятии худ Бойқулов Одилҷон Абдураҳмонович ва Худойбердиев Ҷуманазар Маҳмад Раҳимович мунтазам хатти сарҳади давлатиро ғайриқонунӣ убур намуда, маводи мухаддирро ба таври қочоқ ба ҳудуди ҷумҳурии Ӯзбекистон интиқол медоданд. ман ҳамин 2025 сол ҳамин моҳаи феврал ҳамин молбозор биромадем, шогирди шахскати туғри шудем. манда таклиф кард, гуфт ки як 70 кило чарс солем ҳавоя Ӯзбекистон гузарондан дар кор. сари килошта $150 ваъда кард. ман розӣ шудем. ҷуманазар шахскати шунос шуда будем, гузаронда метем гуфт. 20 май занг задем, бор тайёре гуфт. 70 кило рой мекунем, қабул ку гуфт. соатаи 9 ба омадан, бор омадан рафтем, қабул кардем. аз рӯи нишондоди бозоршудагон муайян карда шуд ки Эшмуродов Шоимардон дар асоси маслиҳати пешакӣ бо ҳаммаслакони ҷиноятии худ Худойбердиев Ҷуманазар ва Бойқулов Одилҷон маводи мухаддири мусодирашударо дар махфигоҳ воқеъ дар ҳудуди заминҳои ғаллазори деҳаи Ширинчашма пинҳон карда, мақсад доштанд бо истифода аз торикии шаб тавассути минтақаи осебпазири сарҳади давлатӣ онро ба кишвари ҳамсоя интиқол диҳанд. Шоимардон қати ҳамин бозори деҳқон бозорда шаҳри Турсунзода ва хурди маслиҳаттар кардем. 70 кило чарсайгу ҳамира Ӯзбекистон гузарондан дар кор. ҳамин дар килош $150 худомонда мерасад. хаба манда маъқул шуд, ман гуфтам хайр, биштар розӣ шудам. бега наздики хонаи Шоимардон рафтем. соатаи 8 буд. ҷар зафира омад, мара гуфт та мошинаи нафро. ва худаш мошин фуромад, куни мошинда бор кард. ҳамин чарс 70 кило чарс гуфт. ва мора одил қатибат мошина ҳайка Шоимардон ҳайка наздики хонашда фуромад ва одил қатима тарафи сарҳад рафтемш. чарсара дар дуруни гандум партофтемш. Худойбердиев Ҷуманазар 20 майда шавда занг зад ки одил мошинтон чихел соз, агар соз боша биё як кор ҳаст. чанд сум метӣ гуфтем? ва ки гуфт $1000 метем. биё гуфт як кор нақд ҳаст гуфт. ҳамин пеши ҷумада омадем. ва ки мошина накуш, мошини модати ман як ҷой мерам меом гуфт. мошина байда додем. вай 1 соат рафт. 1 соат пас омад ки биё ҳайкун гуфт қафаи мо. вай мошини мода 70 кило чарс багажда ҷой кардаги буд халтада. як рӯз пас бо занг зад ки пага биёр гуфт. ҳаминан модаи камтар ёрдам ки тарафи Ӯзбекистон мебарем гуфт.
ташхиси ихтисосии шуъбаи экспертизаи судии агентии назорати маводи нашоварӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон муайян намуд, ки маводи мухаддири мусодирашуда навъҳои ҳашиш ва афюн буда, вазни холиси он 69 килограмму 665 граммро ташкил медиҳад. оид ба ҳолати мазкур аз ҷониби раисати тафтишоти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастасии моддаҳои 200 қисми 4 банди Д ва 289 қисми 3 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти пешакӣ идома дорад.